Ассалому алайкум, бародарои азиз, ҳама каса созен, хубен, саломатитон хуб. Ай бародарои азиз, чизе ки ҳаст дар бонк, ҳамаро нишон медиҳам. Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 113, 113 сомону 80 дирам. Бонки Эсхата 1000 рубл 113 сом. Спитамен бонк, Душанбе Сити, Ҳумо, Ориёнбонк 1000 рубл 113. Аввалин бонки молиявии худ 1000 рубл 115. Бонки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 111 сом. Ана, бародарои азиз, Казкоммерцбонк 1000 рубл 112, Коммерцбонки Тоҷикистон 1000 рубл 103 сомон. Аз ҳаматон хоҳиш, илтимос мекунам, ҳар хел гапҳои қабеҳ назанед ва дар комментария ҳатман фикрҳои худтонро бинависед. Илтимос мекунам, бародарои азиз, лайк, подписаться ро фаромӯш накунед. Ҳазор раҳмат барои дастгирии шахсое, ки дар канали мо обуна мешаванд, ҳаррӯза видеоро интизор мешаванд. Раҳмати калон ба ҳамаи шумо.